салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. оғоз мекунем. Криштиану Роналдо агар аз футболи Аврупо дур ҳам бошад, вале аз ҷоизаҳои беҳтарини арсаи футбол бебаҳра намемонад. дирӯз маросими Globe Soccer Awards ки аз ҷониби Ассотсиатсияи бошгоҳҳо ва агентҳои футболии аврупоӣ ташкил карда мешавад, баргузор гардид ва ҷоизаи Марадонаро ба Криштиану Роналду доданд. ҷоизаи Марадона ҳамин гуна ҷоизае аст ки онро ба футболбози аз ҳама зиёд гол дошта дар тақвими солона медиҳанд. мусаллам аст ки дар соли 2023 футболбози дастаи Ал-Наср дар 59 бозӣ ба задани 54 гол даст ёфта буд ки дигар ба ягон футболбози тамоми ассотсиатсияҳои футболии ҷаҳон ин омор даст надодааст. Роналду дар ин нишондод аз футболбози дастаи ПСЖ Килиан Мбаппе пеш гузашт ки фаронсавӣ дар 53 бозӣ ба задани 52 гол даст ёфтааст. Ҳарри Кейн ҳам 52 гол дошт, вале шумораи бозиҳояш 57 то ки буд, ин англисро баъди Мбаппе ба мавқеи сеюм бурд. Эрлинг Ҳоланд бошад дар 60 бозии иштирок кардааш дар соли 2023 ба задани 50 гол мушарраф гардид. хулас Криштиану ҷоизае ба номи Марадонаро дар соли 2023 соҳиб гардид. ҳамлагари собиқи тими Манчестер Юнайтед ва мунтахаби Фаронса Луи Са аз девҳои сурх даъват кард ки ба ҳамлагари Ал-Иттиҳод Карим Бензема таваҷҷӯҳ кунанд. Луи Са ба раҳбарияти бошгоҳи англисӣ муроҷиат кардааст ки Бензема бо он истеъдоде ки дорад садҳо маротиба аз Решфорду дигар бозингарони даста бартарии комил дорад. ӯ ҳамчунин гуфтааст ки ин ба онҳо лозим аст. вай бешубҳа голҳои зиёд мезанад ва бозингари боз ҳам беҳтар хоҳад буд. Карим то ҳол як мутахассиси бузург барои голзанӣ боқӣ мемонад. шояд шумо ҳамлагарони боистеъдод ё нимҳимоятгарони ҳуҷумкунанда дошта бошед, аммо ҳамлагар не. дар ин ҷо ба шумо футболбози дигар лозим аст. ба мо касе лозим аст ки дар майдони ҷарима чӣ гуна ҳаракат карданро ба ҷавонон нишон диҳад, гуфт Са ба Betting on the Desk. дар мавсими ҷорӣ Бенземаи 36сола дар 20 бозӣ дар ҳайати Ал-Иттиҳод дар тамоми мусобиқот 12 гол ва 5 партофти головар кардааст ва қобили қайд ҳам аст ки вақтҳои охир муносибаташ ба ҳайати раҳбарикунандаи бошгоҳи арабӣ он қадар хуб нест. ҳатто дар чанд тамрини охир иштирок надошт ва бидуни иҷозаи онҳо марзи Арабистони Саудиро тарк намуд. дар ин баробар овозаҳо пайдо шуданд ки Бензема ҳатто нияти баргашт ба дастаи Лиони Фаронсаро дорад ва ба андешаи Луи Са ин имконияти беҳтарин барои МЮ аст ки метавонад пеш аз Лион пешдастӣ намояд. баъди қазияи Роналду ба фикрам Бензема маргро ба гардан мегираду Манчестер Юнайтедро не. биёед имрӯз камтар бо чанде аз наворҳои варзишии охир таваҷҷӯҳ мекунем ки хеле аҷибанд. сараввал мехоҳам аз наворе оғоз намоем ки феълан дар тамоми шабакаҳои телевизионӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ машҳур шудааст. хулас дар як телевизиони варзишии мамлакати Бразилия як шореҳ ҳангоми шаҳри футбол дар пахши мустақим аз эффектҳои махсуси садо истифода мебурд. масалан дар ягон лаҳзаи ҷолиби футбол тугмаи хандаро пахш мекард. дар вақти фоҷиа ягон садои ғамангез мегузошт. хулас ҳис кардед дирӯз кор ҳамин хел шудааст ки раҳбарияти телевизион аз харидории эффектҳои садобарорӣ даст кашид ва ин шореҳ ки бо ҳамин чиз машҳур буд маҷбур шуд ҳамаи ҳамон эффектҳои махсусро бо забони худаш истифода барад. бинед чӣ хел омадааст. A maior competição de base do planeta. Olha a chance do golaço, bateu na trave, no toque por dentro, pintou a oportunidade do Catano. Na Futebol Paulista informa o tempo e o placar do jogo. Catanduva 0. Portuguesa Fez як навори дигар рӯзҳои охир дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезанад ки зери он шаҳру назарҳо хеле зиёданд. ростӣ дақиқ нест ки ин майдони футболии маҳаллӣ дар куҷо ҷойгир аст, вале вақти бозӣ хеле таҳшатнок ба назар мерасад. маълум аст ки аз як ҳолати аут футболбозони маҳаллӣ бозиро шурӯъ мекунанд, вале билохира суръати худро нигоҳ дошта наметавонанду аз майдон берун ба як ҷои хавфнок меафтанд. ба гумонам ҳамон мавқеи майдон воқеан хавфнок аст ки ҳамагон ҷониби онҳо медаванд.
дирӯз дастаҳои баскетболи Юта Jazz ва Detroit Pistons дар доираи бозиҳои NBA рақобати шадиде доштанд ки шаҳомати бозӣ ба қасдгириву ҷангу ҷанҷолҳои зиёде бурд. Як ҳаракати оддӣ метавонист муноқишаи калонеро ба бор орад. дар ҳамин лаҳзаҳои нозик бозингари дастаи Detroit Pistons Джейлен Дюрен баъди тӯбро бо муваффақона ба дохили сабад даровардан ба сифати масхара болои китфони яке аз бозингарони ҳариф савор шуд ки ин эпизод қариб буд ба ҷанги калон меовард, аммо доварон зуд роҳи онро гирифтанд. Walker was headed back down right here. He gets dunked on. He's right in that space. And giddy up. Yeah, and he's just saddling up right there on Walker Kessler. Walker's trying to get to the other end of the court. It's a dangerous play. And Duren hangs on because most players do that, so they don't come down on him. дастаи ПСЖ Фаронса дар финали Суперҷоми Фаронса дастаи Тулузаро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод ва 12-умин маротиба соҳиби ҷоизаи мазкур гардид. дар як ҳолат вақте бояд футболбозони дастаи ПСЖ ҷоми мазкурро болои сар гирифта назди мухлисон мерафтанд, ҷоизаи мазкурро ба футболбозон наоварданд. Мбаппе дар ин ҳолат то ҳадде асабӣ шуд ки зуран рафта ҷомро гирифту шахси оварандаи ҷомро қариб мезад. Continuer à célébrer ensemble ici la victoire dans le trophée des champions du Paris Saint-Germain. با همین تمام تا دیدار نوبتی خیر.